Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, 80% одамое ки моро тамошо мекунанд хонаи фурӯширо обуна нашида тамошо кардесен. Эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар каналмон обуна шавен. Лайк, мнениятона дар комментария нависен дӯстон. Нашуд реклама, дар болои экран буда занг занен, ҳатман кӯмак мерасонем барои хонафурӯшӣ. Салому алейкум бародарҷонон ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. Мана бародарҷонон мо барои шуморо овардем. Мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм буғумдар мана намуду ҳаста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад, барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. Ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Хоб дӯстон, хонаи навбати мо ана ҳамин аст, хонаи фурӯшӣ, деволи зард. Хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ. Роҳ асфалт. Озу медароем ба дарун. Поли маълумоти хонаро метиҳем то охирша тамошо кунед дӯстон. ноҳияи Фирдавсӣ, якум Советский, 4 сотиқ замин, обши 7 дар хона, отопление батарейко ҳама ҳаст, кор мекунад. Кондитсионер 4 дорад, канализатсия ҳаст. Хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. хоб ростаки аз ин тараф дӯстон як ҳоҷатхона мешавад. Кондитсионеро места, бисёр чизоаш места, бисёр чизоашо мегирам дӯстон. об проблема нест, свет ҳаст. Некат бисёр чизош места. хоб хона ду ошона аст дӯстон. Дар боло ду дархона, дар якум ошона, як дархона кухня, якта кладовка бигем барои бассейн. Ин тарафда 4 дархона, обши 7 дархона мешавад дӯстон. Аз ин тараф сар мекунем. Ин тарафта як ошона аст дӯстон. Ҷа ду сета дарахтҳои мевадиҳанда. хоб аз ин тараф 4 дархона бигем. Ина нигоҳ кунед. Як дархона мешавад. ду дархона, як санузел дар дарунаш дӯстон. дар он ҳама чӯб. Як зали калон дар ин хона, як зали карон дар ин ҷо. як хонаи дигар. 4 дархона, як калидор дӯстон. Лестница, гардероб, ягон кладовка. хоб ростаки кухня мешавад дӯстон. термикс, кухни гарнитур. як хона дар инҷо. Дарш отдельно итақати ҳам медроем. Мо ба ита дур омадем дӯстон. Дари кухниву хона отдельно. хоб дӯстон, инҷа ҷои гардероб бигем. Як бассейни калон чуқур аст ва ҷои сауна, парилка. обе ки пур мешава аз боло як бочқаи калон, намедонам чанд тона, дар як ҷо кардагиам. боз мебарем ба дуюм ошона.
дуи мошинаро дӯстон ба навор намегирем. нигоҳ кунед, дуи мошина инами якум даре ки мебинем, ҷои кладовка, як бочкаи калон барои бассейн пур кардан мондагианд. инаи дараш як хона, ду хона, дута якхонаӣ дорад. ремонтош ҳами хел ранги ҳами ремонтое ки дидем дӯстон. обши 7 дар хона мешавад. бисёр чизи чора дора. гуфтем ки чизи чорааш договарное, баъзе чизояш месад, баъзе чизояшро мегиранд дӯстон. хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, якум Советский, 4 сотиқ замин, обши 7 дар хона, отопление батарейка, кондитсионер 4, канализатсия. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. обши квадратша намедонем дӯстон. нархи ин хона $130,000 амрикоӣ. хариди фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 907 62 62 94. ватсап ҳаст. як номери дигар 938 94 55 56. ана ҳамин номеро дар дӯстон занг занед. соҳибмулк маълумоти пурраи хонаро метиҳанд дӯстон. дуи мошинае ки ба навор нагирифтем, ҳатман ҳамин номеро дар занг занед, меоянд полни нишон метиҳанд. хуб, раҳмати калон барои диққат. ро аз тарафи якум Советский, аз тарафи Султони Кабир роҳ дорад дӯстон.